салому алейкум бинандагони азиз. имрӯз 3 январи соли 2026 мо дар яке аз ошхонаҳо осорхонаи усто Фозилҷон ҳастем. Мана ин барои таърих 3 километр наздики қасри Арбоб. Мана бинед, пештар юғу омоҷма гуфтанд. Мана ин бо ҳамин усул заминро ҷуфт мекарданд. Шахсан ман ҳамроҳи амакам ҳамин гов қати ҷуфт кардагӣ бо воситаи ҳамин асбобҳо. Мана қариб ман фаромӯш карда будам, ҳаминҷо аллакай будааст. ҳаминҷа мана ин ноки шохи говуми вақтаги ресмоношон асбобҳое ки дар процесси ҳаёт истифода мебаранд. мана бо инҷо шеърҳои беҳтаринам растагӣ шуд мунаввар аз қудуми дӯстон кошонаам хона хонасту меҳмон шамъу ман парвонаам. мана бинед инҷо чароғҳои пештара, мана ин обҷӯшҳо, чойникҳо, самовор, ҳамин чизҳои таърихӣ аст ки одамҳо ҳамахелин зиндагонӣ мекарданд. меҳру муҳаббат зиёд буд, рафту омад байни мардумҳо хубтар буд ва саломатиашон ҳам наст буд, чунки бо замин кор мекарданд. замин одамро ҳам мехӯронад, ҳам мепӯшонад. мана ин тараф либосҳое ки онҳо пӯшида сӯзаниқти кор мекарданд. инҷо нависта шудааст ки нишин бо хиратмандони дунё ба мисли модари оқил наёбӣ, ба мисли модарат оқил наёбӣ. мана ин як гӯшаи ноҳияи бобоҷон ғафуров, ҷои таърихӣ. саломату сарбаланд бошед, ҳаматон 100 сола шавед.